бо дастури супоришҳои бевоситаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷиҳати дар сатҳи баланд инъикос кардани ҷараёни мусобиқаи байналмилалии ҷудо Душанбе Гранд Слам 2024 дар гӯшаҳои серодами ҳудуди пойтахт мониторҳои калон насб карда шуд. Дӯстдорони қувваозмоии ҷудо дар назди мониторҳои калон ҷамъ омада ҷараёни рақобатҳои марҳалаи муқаддамотӣ ва ниҳоии мусобиқотро тамошо карданд. чорабинии сатҳи байналмилалӣ дар байналмилалӣ дар риштаи ҷудоро дарам хеле мониторҳои калон дар шаҳр дар ҳудуди шаҳри Душанбе пахш намуда истоданд ки ин барои ҷалб намудан ва оммависозии варзиш хеле мусоидат менамояд. мониторҳои калон барои тамошои оммавии мусобиқаи сатҳи байналмилалии ҷудо дар назди маркази савдои Сиёмамол ва майдони ба номи 800-солагии Москва гузошта шуд. ҳаводорони ин навъи варзиш бо тамошои ҷараёни қувваозмоиҳо тавонистанд ба таври васеъ аз инъикоси он баҳравар гарданд. инъикоси васеъи мусобиқоти Душанбе Гранд Слам 2024 дар заминаи омодагиҳои қаблии масъулони Федератсияи ҷаҳонии ҷудо ва Федератсияи ҷудои Тоҷикистон ба роҳ монда шуд. Гранд Слам яке аз мусобиқоти бо нуфузи фаслҳои ҷудои ҷаҳон маҳсуб ёфта дар таърихи кишвари соҳибистиқлоли мо бори аввал аст ки доир мегардад. ин мусобиқаи сатҳи баланди варзишӣ садҳо нафар варзишгаронро аз даҳҳо кишварҳои хориҷ ба Душанбе овард. дар мусобиқаи байналмилалии ҷудо наздики 400 варзишгар аз 64 давлати дунё ширкат ва аз рӯи 14 вазн сабқат доранд. варзишгарон аз 5 кишвари қораи Африқо, 33 давлати Аврупо ва дигар мамолики сайёра дар ин мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ сабқат намуданд. ҳамин тавр Гранд Слами нахустини Душанбе фазои варзишии Тоҷикистонро шукуфон кард. шориҳони варзиш мегӯянд роҳандозии мусобиқоти сатҳи байналмилалӣ дар шаҳри Душанбе нуфузу эътибори Тоҷикистонро баланд бардошта имкониятҳои варзишии кишвари моро муаррифӣ мекунад. ҳаводорону алоқамандони ҷудо имрӯз бо ҳидояти шаҳрдори муҳтарами шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ дар қариб ҳар гӯшаву канори шаҳр мониторҳои махсус гузошта шудааст. мухлисон аз наздик тамошо мекунанд ин рӯйдоди муҳимро. ҳамчунин салони баргузории мусобиқот хеле пур аз мухлисон ҳаст. муассисаи давлатии телевизиони Душанбе дар баробари телевизиони варзиш дар инъикоси мусобиқаи байналмилалии ҷудо Душанбе Гранд Слам 2024 чорабинии варзиширо ба таври мустақим пахш менамояд. шориҳон иброз медоранд ки ин навъи варзиши олимпӣ дар пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе дар сатҳи шоиста доир гардид ва дар баланд бардоштани нуфузи кишвари мо саҳми муассир мегузорад. варзишгарон дар ин мусобиқаи бо нуфузи байналмилалӣ ба ҷуз аз медал соҳиби имтиёзҳо дар феҳристи ҷаҳонӣ ва олимпӣ мешаванд. маблағи умумии ҷоизаҳои молии мусобиқа 154 000 евроро ташкил медиҳад.